салом бинандаҳои азиз, барномаи навиди бомдодиро бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ман Шаҳлои Абдулло тақдиматон мекунам. имрӯз панҷшанбе 16 декабр аст ва нахуст назаре мекунем ба сархати хабарҳои рӯз. он духтарашро сафир дар Бритониё таъйин кард. Мадина Мамадҷонова даргузашт ва Толибон хостори барқарор кардани робита бо Тоҷикистон шуданд. рухшона Эмомалӣ, духтари Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон бо фармони падараш сафири ин кишвар дар Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ таъйин шуд. Эмомалӣ Раҳмон ин фармонро рӯзи 15 декабр имзо кардааст. ӯ дар ин мақом ҷойгузини Масъуд Халифазода шуд. рухшона Эмомалӣ 39 сола собиқаи кор дар сафорати Тоҷикистон дар Бритониёро дорад. ӯ соли 2016 аз корманди сафорати Бритониё ба мақоми муовини сардори раёсати созмонҳои байналмилалии вазорати умури хориҷии Тоҷикистон расида буд. Эмомалӣ Раҳмон 9 фарзанд дорад ва Рухшона Раҳмонова фарзанди чаҳоруми раиси ҷумҳур аст. Рухшона Эмомалӣ ҳамсари Шамсулло Соҳибов молики ширкати Фароз аст, ки дар соҳаҳои зиёди фаъолият дошт. Солҳо боз фарзандон ва пайвандони Эмомалӣ Раҳмон дар ҳукумати Тоҷикистон мансабҳои калидӣ доранд ва ба гуфтаи мунтақидон тиҷоратҳои сердаромадеро мечархонанд. мухолифон ӯро барои табдил додани Тоҷикистон ба як ҳукумати хонаводагӣ пайваста танқид мекунанд. Мадина Мамадҷонова, як ҷавонзани тоҷӣ, ки пинҳонкории латокуби бераҳмонааш сару садои зиёди дар ҷомеа бахусус дар шабакаҳои иҷтимоӣ барангехт, даргузаштааст. афроди огоҳ аз ҳоли ӯ ба радиоозодӣ гуфтанд, ки Мадинаи 32 сола нисфирӯзии 15 декабр дар шифохона фавтидааст ва қарор аст ҷасади ӯро нисфирӯзии имрӯз ба хок супоранд. зимнан рӯзе пештар аз ин додгоҳи олии Тоҷикистон Парвиз Давлатов шавҳари никоҳии Мадинаро ба 8 соли зиндон маҳкум кард, вале бар асоси қонуни афв ӯ 5 солу 2 моҳ бояд дар зиндон бимонад. Мадинаи 32 сола, ки моҳи августи имсол дар муноқишаи оилавӣ сахт латукуб шуд, то кунун дар ҳолати комаи сунъӣ дар бемористон буд. То 2 моҳ касе барои осеб расонидан ба ӯ ба ҷавобгарӣ кашида нашуд. танҳо баъди муроҷиати фаъолони маданӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ мақомот ба қазияи зоҳиран қасосгирии ҳамсар аз маъшуқаи шавҳар таваҷҷӯҳ карданд. додситони рӯзи 1 ноябр гуфт, ки 2 гумонбар дар латукуб ҳамсарон Азизаву Парвиз Давлатовҳоро боздошт карданд. айни замон муҳокимаи Азиза Давлатова идома дорад. ҳудуди 100 сол аст, ки дар масҷиди сангин воқеъ дар канори қалъаи Ҳисор як масҷиди арзи ҳастӣ дорад, ки мусалмонон дар он намоз намехонанд. ба гуфтаи таърихнигарон, ин масҷид то замони тасарруфи арабҳо дар асри 7 мелодӣ ибодатгоҳи оташпарастон будааст. ҳамакнун мақомот тасмим гирифтанд ин ёдгории таърихиро бозсозӣ kunand. ҷузъиёти ин мавзӯъро дар гузориши Нигораи Фазлиддин бубинед. масҷиди сангин дар наздикии қалъаи Ҳисор воқеъ аст. таърихнигорон онро яке аз масҷидҳои қадимтарин дар Тоҷикистон ном мебаранд. муаррихон ҳамчунин мегӯянд, ки то замони истилои араб ин масҷид ибодатгоҳи оташпарастон буд. баъзе дастхатҳо аз он шаҳодат медиҳанд, ки гӯё ки масҷиди сангин қабл аз масҷид буданаш, яъне бинои масҷиди сангин қабл аз масҷид эълон шуданаш оташкада бошад. дар оғози асри 8 ки ҳисори қадима ҷузъе аз империяи Сосониён буд ва яке аз вилоятҳои таҳористони қадима буд. яке аз шаҳрҳои шоҳроҳи бузурги Абрешим буд ва аҷдодони халқи тоҷик дар гузашта дар ин мавзеъ, дар ин макон пайрави динҳои гуногун буданд ва яке аз он динҳо дини зардуштӣ буд, ки бинои масҷиди сангин қабл аз ислом оташкада будааст. ва баъд аз оне ки Қутайба ибни Муслим волии Хуросон ҳисорро тасарруф карда гирифт, биноро табдил кард ба масҷид.
тарҳи масҷид аз масҷидҳои дигари Тоҷикистон фарқ мекунад. ҳарчанд дар дохили он меҳроб ва гумбазҳо дида мешаванд, вале чаҳоргӯша ва шабеҳи толори ибодатӣ ба оташпарастон рабт доштааст. деворҳои ин масҷид аз санги сурхи реза чида шудааст, ки ба гуфтаи соҳибназарон хоси иморатсозии замони зардуштиҳо мебошад. шоёте вуҷуд дорад, ки дар замони шӯравӣ мақомдорон нисбат ба ибодатгоҳ назари яксон надоштанд. агар большевикҳо дар солҳои нахустини шӯравӣ мухолифи намозгузорӣ дар ин бино бошанд, коммунистҳои баъдӣ мехостанд онро ба унвони ёдгории фарҳангӣ ҳифз кунанд. масҷиди сангин дар давраи омадани шӯравӣ, яъне ки иттиҳоди шӯравӣ давраи ҳама сохт баъди 1924 ё 29, масҷиди сангин хароб шуда буд, барои он ки дар масҷиди сангин намозхониа ман карда буданд. баъд масҷиди сангин оҳиста оҳиста вайрон шуд. солҳои 80 ман дар ёдам ҳаст, масҷиди сангин аз тарафи ғарб тамоман хароб шуда буд деворлош ва айвоное ки атрофи масҷиди сангин сохта шуда буданд, баъди асри 16 сохта шудагӣ аст, вайрон шудагӣ буд қисман. баъд солҳои баъди 80 аз тарафи муассисаи тармими ёдгории таърихии вазорати фарҳанги ҳамон вақта ҷумҳурии Тоҷикистон тармими ёдгории таърихӣ сар карданд. аз он ҷумла масҷиди сангин ҳам тармими ёдгории таърихӣ, яъне ки масҷиди сангин сар шуд. осон ва дастрас. хабарҳои навро аз канали телеграмӣ радиои озодӣ пайдо кунед. муовини вазири корҳои хориҷии ҳукумати Толибон аз Тоҷикистон хостааст ки бо давлати ин гурӯҳ дар Афғонистон робита барқарор кунанд. Шер Муҳаммад Аббос Танигзай, муовини сиёсии вазири корҳои хориҷии ҳукумати Толибон, ин матлабро рӯзи 15 декабр зимни суханронӣ дар маркази фармондеҳии артиши Афғонистон дар шаҳри Ҳерот баён кардааст. телевизиони миллии Афғонистон, ки дар ихтиёри Толибон аст, дар ҳисоби корбарии худ дар Твиттер аз қавли Аббос Танигзай навишт, ки ин гурӯҳ бо ҳамаи кишварҳо хоҳони робитаҳои наздик мебошад. миёни кишварҳои Осиёи марказӣ Тоҷикистон ягона кишварест, ки бо Толибон робитаҳои дипломатӣ надорад ва сиёсатҳои онҳоро ба таври ошкор интиқод кардааст. гуфта мешавад, ки ҳамакнун шуморе аз сарони ҷабҳаи муқовимати миллӣ бо роҳбарии Аҳмад Масъуд дар Тоҷикистон ба сар мебаранд. Тоҷикистон то ба ҳол ба таври расмӣ ҳузури роҳбарони ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон дар қаламрави худро тасдиқ накардааст. дар Москав наздики 400 муҳоҷирро барои занозаниҳои гурӯҳӣ ва дигар гирдиҳамоиҳои ғайриқонунӣ аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум карданд. дар ин бора Татьяна Дмитриева, як масъули мақомоти муҳоҷирати он кишвар, иттилоъ додааст. гуфта мешавад нисбати ин муҳоҷирон қарори манъи вуруд содир шуда ва онҳо аз ҳаққи вуруд ба Русия барои 40 сол маҳрум шуданд. моҳи августи соли ҷорӣ шаҳрдори Москав Сергей Собянин гуфта буд, ки дар моҳҳои охир аз Москав 200 муҳоҷири меҳнатӣ берун ва нисбати 800 тани дигар парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. бахши як рӯзи таърихро дар таҳияи ҳамкорамон Хиромон Бахозода ҳамроҳ мебинем. бо як қарори президиуми олии Тоҷикистони шӯравӣ аз 16 декабри соли 1960 шаҳри Норак таъсис шуд. пеш аз ин дар ин макон сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Норак оғоз гардид, ки зарурати бунёди шаҳри энергетикҳоро дар назди ин нерӯгоҳи калонтарини Осиёи марказӣ ба вуҷуд овард. дар бунёди шаҳри Норак мутахассисон аз тамоми иттиҳоди шӯравӣ иштирок карданд. мақомоти вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон моҳи декабри соли 2018 аз афзоиши шумори занони танфурӯш хабар доданд. шумори занҳое, ки аз роҳи ҳамхобагӣ бо мардон пул ба даст меоранд, на камтар аз 6000 нафар буда, теъдодашон то рафт бештар мешавад. аксарашон 18 то 30 сола мебошанд. гоҳон ноболиғон ҳам ба роҳи танфурӯшӣ по мегузоранд. мушкилоти иқтисодӣ ва бекориро коршиносон иллати аслии афзоиши танфурӯшӣ дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон меноманд.
рӯзи 16 декабри соли 2016 дар синни 61 солагӣ исмоил талбаков раиси ҳизби коммунист ва 2 дафъа номзад ба мақоми президенти Тоҷикистон даргузашт. ӯ аз соли 1983 дар корҳои ҳизбии сатҳи ноҳиявӣ кор карда дар давраи истиқлолият муддати тӯлонӣ муовини раиси ҳизб Шодӣ Шабдолов буд. раёсати талбаков дар ҳизби коммунистӣ ним сол давом кард. қурби доллар имрӯз каме боло рафта $100 1129 сомон ва 86 дирам ва қурби рубли русӣ бошад нисбатан поин рафта 1000 рубли русӣ 152 сомон ва 80 дирам аст. бинандаҳои азиз, расидем ба фарҷоми барномаи Навиди бомдодӣ. То барномаи баъдӣ, худо нигаҳбонатон.